Запомнил, бадери пояи муҷассамаи қаҳрамонони ҷанги бузурги ватанӣ гулчанбар гузошта шавад. ба хотири шаҳидони ҷанги бузурги ватанӣ дақиқаи хомӯшӣ. Бора боша давлаш. Ҳама шумо маълум аст ки агоҳ бо ҷашни 81 созгарди ғалаба бар фашизму дар тамоми саросари соби итоҳоди шӯравӣ қайд кард. Амагон мебард соли 1941-45 ҷанги бузурги ватанӣ буд. Чӣ қадар ҷанговарон, чӣ қадар абармардони аз он ноҳияи мо аз ҷумҳурии Тоҷикистон рафта хизмат карданд дар онҷо. аз худ қаҳрамониҳо ва аксарият беном нишон авард. Инен дар ҳамин ҷое ки мо гулчанбар гузоштем, се та қаҳрамони ҷанги бузурги ватанӣ зодаи анами диёр, зодаи диёри балҷуон. мо ҳамагон бояд ки хос гудорем, хотира мекардем инро ҳеҷ вақт фаромӯш накунем. боиси хурсандию шодии ҳар яке мо шумо аст ки ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай соҳибиқтиқлол шуд. ва рӯзҳои наздик мо 35-солаги таъсисёбии ҷумҳурии Тоҷикистон мо тантанавур ҷашн мегирем. ман боварӣ дорам ки ҳар яки шумо сармгузор ҳастед барои сазовор пешвоз гирифтан ва бояд ки дучанд меҳнат кунед. корҳои созандагӣ ва ободкорӣ, корҳое ки ба нақша дорем мо чи аз тарафи мақомоти иҷрои ҳукумати давлатӣ ноҳияи Балҷон, чи аз тарафи мақомоти иҷрои ҳукумати давлатӣ вилояти Шахтовар, чи аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва чӣ тавре ки дастури супортиро роҳбари гурӯҳи корӣ мешавад бахшида ба сипаслагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, мо бояд сармашқи кори худ кунем. дар нақша доштем 257 та иншоотро бахшида ба сазовор пешвоз гирифтани ҷашни анъанавии бузург. лекин ки мо баръакс зиёдтар айни ҳол 101% ифтиро шуд, яъне ки 257 та меёб 259 та иншоот аллакай сохта. ҳама таъссуфот. ва имрӯз ки мо ҷашни анъанавии 9 майро қайд мекунем, мақсади суханоно бар он аст ки ҳеҷ вақт мо ёди гузаштагонро фаромӯш накунем. бос бидорем. ҳама вақт анамо бобо падарони мо рафта варзии душман ҷанг диданд ки мо як зиндагии шоиста дошта бошем, сазовор зиндагӣ кунем. ба ҳамин хотир аз номи мақомоти иҷрои ҳукумати давлатӣ ноҳияи Балҷон ва аз шахсан аз номи якояти шуморо бо ин санаи таърихӣ табрик мекунам ва шумо тавсияти муваффақиятҳо орзу мекунам. саломат бошед. Инаҷа бестем расм